дар дораи таҷдиди ҷашни байналмилалии наврӯзи фархундапай бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мусобиқаи гӯштини миллии миёни ҷавонпаҳлавонони ноҳия баргузор гардид. Зеро яке аз суннатҳои қадимаи ин ҷашни кӯҳанбунёд ин доир кардани мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллӣ миёни наврасону ҷавонон ва калонсолон мебошад. Ноҳияи Ванҷро аслан бо паҳлавонони номдораш мешиносанду ба майдондории ҷавононаш ки дар мусобиқаҳои варзишии дохилию байналмилалӣ парчами давлатиро боло мебардоранд ифтихор менамоянд. таи солҳои соҳиби истиқлолӣ бо бунёд шудани толору майдончаҳои варзишӣ шумораи дӯстдорони ин намуди варзиш дар ноҳияи Ванҷ афзоиш ёфта, шавқу рағбати ҷавонону наврасон ба гӯштини миллӣ афзудааст. намоиш додани гӯштини суннатӣ дар рӯзи наврӯзи бостонӣ бошандагони ноҳияи Ванҷро ки ҳаводорони ин риштаи варзиш мебошанд ба ҳам овард. аз рақобати тезу тунди гӯштингирони наврас аён шуд ки онҳо баҳри аз худ кардани нозикиҳои гӯштини миллӣ дар назди устодони худ пайваста маҳорату малака ва таҷриба андӯхта гӯштини хуб намоиш доданд. миёни ҷавонпаҳлавонони ноҳияҳои Ванҷу Рӯшон ва водии паҳлавонхези Язгулом барои соҳиби ҷойҳои намунавӣ шудан майдондорӣ карданд ки боиси дастгирии мухлисони ин намуди варзиш гардид. аз ҷониби 6 ҷамоати деҳоти ноҳияи Ванҷ бозиҳои варзишӣ аз қабли арғамчинкашӣ миёни ҷавонони ҷамоатҳои деҳоти ноҳия доир шуд. дастаи арғамчинкашони ҷамоати деҳоти ҷовидони ноҳияи Ванҷ бар ҳарифони худ дастболо шуда соҳиби ҷоизаи мусобиқа дониста шуд. дар чорабинии гӯштини миллӣ паҳлавонони номдор миёни ҳам озмоӣ карданд ки ҳаводорони гӯштини миллӣ ба ҳунари майдондории онҳо баҳои баланд гузоштанд. аз бозиҳои миллӣ сар карда ҳама дар ҳамин рӯз ташкил менамоянд, намоиш медиҳанд. яке аз ин бозиҳо гӯштини миллӣ мебошад ки ҷавонони ноҳияи Ванҷ ҳамчун тамоми ҷавонони Тоҷикистон ва Бадахшон омода ҳастанд ки ин чорабиниро ба сатҳи баланд гузаронанд ва боиси ифтихор аст ки баъз аз охирӣ президенти мамлакат соли 2010 ба ин соҳа бо диққати ҷиддитар дода ва назарҳои ва муваффақиятҳои назаррас ноил гашта истодем. дар ин мусобиқа бештар ҷавонони маркази ноҳияи Ванҷ ва ҷамоати деҳоти Язгулом маҳорати баланди варзишӣ намоиш дода соҳиби шоҳҷоизаҳои наврӯзиро соҳиб гардиданд. баҳри ҳавасманд гардондани ҷавонпаҳлавонон аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тӯҳфаҳои арзишманд харидорӣ шуда ба ғолибон дар вазъияти тантанавӣ супорида шуданд. аз ҷониби соҳибкорон ва шахсони алоҳида баҳри дастгирии ҷавононе ки гӯштини хуб нишон медоданд бо маблағҳои пулӣ сарфароз мешуданд. мусобиқаи гӯштини миллии наврӯзӣ дар вазнҳои мухталиф ҷараён гирифта паҳлавонон барои шоҳиҷоиза рақобати тезу тунд доир карданд. ин ҳама дастовардҳои варзишгарони ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз пуштибонии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати насли ҷавон ва бунёди толору майдончаҳои бешумори варзишӣ аз ғамхории роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат шаҳодат медиҳад.